дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. паёми шодбошии сарвари давлат ба муносибати фарорасии моҳи шарифи рамазон. дар ҷануби тоҷикистон нахустин маротиба 49 километр долони сабз бунёд карда мешавад. сарҳади тоҷикистону қирғизистон муайян шуд. дар душанбе намоиш фурӯши маҳсулоти чакандӯзию гулдӯзӣ баргузор мегардад. моҳи март ҳаво дар тоҷикистон салқину сербориш мешавад. дар паёми шодбошии сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба муносибати фарорасии моҳи шарифи рамазон омадааст. ҳамдиёрони гиромӣ, моҳи мубораки рамазон ки ҳар рӯзи он барои мардуми мусулмон мактаби парҳезгорӣ, худшиносиву инсондӯстӣ ва ҳиматбаландиву хайру сахо мебошад, фаро мерасад. ба ин муносибат ҳамаи шуморо самимона табрик гуфта ба хонадонатон саломатӣ, файзу баракат ва ризқу рӯзии фаровон мехоҳам. мо бояд ҳамеша шукрона кунем ки моҳи мубораки рамазонро дар шароити амну осоиш истиқбол мегирем ва дар фазои озоди эътиқодӣ зиндагӣ мекунем. дар ҳадисҳои пайғамбари ислом ҳазрати муҳаммад моҳи рамазон ҳамчун айёми хайру саховат, раҳмату мағфират, омӯрзиши гуноҳҳо ва иҷобати дуоҳо таъкид шудааст. гиромӣ донистани ин моҳи шариф барои мусулмонони ҷаҳон аз он сарчашма мегирад ки китоби муқаддаси қуръон дар он нозил шудааст. ин моҳ арзишу ҳикматҳои зиёди сабақомӯз дорад. яке аз онҳо парҳезгориву покӣ, ғалаба бар нафс ва худдорӣ кардан аз бадиву зишткорӣ мебошад. шахсе ки дар ин моҳ як амали нек ё як кори хайру савобро анҷом медиҳад, монанди касест ки 70 амали фарзиро дар ғайри ин моҳ анҷом додааст. садақа ба ятимону маъюбон, оилаҳои бесарбону камбизоат ва дигар ниёзмандон яке аз амалҳои хайре мебошад ки савоби бештари анҷом додани он маҳз дар моҳи шарифи рамазон таъкид шудааст. аз ин рӯ дар ин моҳи муборак ба ятимону маъюбон, муҳтоҷону дармондагон, оилаҳои камбизоат ва шахсони бесаробон дасти ёрӣ дароз кардан, дар ободии кишвар ва ҳалли мушкилоти иҷтимоии мардум саҳм гузоштан бисёр муҳим мебошад. фаромӯш набояд кард ки моҳи рамазон моҳи имтиҳони на фақат нерӯи ҷисмонӣ, сабру тамкин ва парҳез аз ғизо, балки озмоиши рӯҳу равон ва покизагии нияту амали инсон низ мебошад. мо бояд ҳамеша ва хусусан дар моҳи шарифи рамазон ба якдигар дасти ёрӣ дароз кунем ва хислатҳои неки инсониро риоя намоем. ҷузъиёти созишнома оид ба сарҳади давлатӣ миёни ҷумҳурiyои тоҷикистон ва қирғизистон расонаӣ шуд. маълум гардид ки ду давлат кадом қитъаҳоро иваз карданд. қамчи бектошиев, раиси кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии қирғизистон, дар ҷаласаи парламенти кишвараш ҷузъиёти созишномаи муайян кардани марз бо тоҷикистонро шарҳ дод. ӯ аз ҷумла гуфт: муҳри махфӣ ё барои истифодаи хидматӣ аз созишнома бардошта шуд. дар идома муфассал дар бораи табодили қитъаҳои замин ки дар асоси созишнома ба даст омадааст маълумот дод. маълум гардид ки чанд қитъаи сарҳадӣ миёни ду кишвар табодул шуданд. ҳамчунин масъалаи баҳсноки тақсимоти об дар пойгоҳи Галавной, роҳи Вурух, Исфара низ мувофиқа ва ниҳоӣ шудааст. хабар медиҳад Азия плюс. бо ибтикори кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 1 то 21 марти соли ҷорӣ дар буғи курӯши кабири шаҳри Душанбе намоиш фурӯши маҳсулоти чакандӯзию гулдӯзӣ баргузор мегардад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар. дар намоиш фурӯш ҳунармандону чакандӯзон ва зардӯзон аз тамоми гӯшаву канори мамлакат ҷамъ омада ҳунари волояшонро ба сокинону меҳмонони пойтахт пешниҳод менамоянд. дар он либосҳои миллӣ, матоъҳои гуногун аз қабили чакану чакандӯзӣ, сӯзанидӯзию гулдӯзӣ, порадӯзӣ, читгарӣ, атласу адрасбофӣ, тоқию ҷуздонҳо, зарузевар, армуғон ва дигар маҳсулоти дастии ҳунармандон ба намоиш ва фурӯш гузошта мешавад. бояд гуфт ки дар ин рӯзҳо сокинон ва меҳмонони пойтахт метавонанд аз маҳсулоти дастии ҳунармандони тоҷик харидорӣ намоянд. қитъаи роҳи мошингарди Данғара Гулистон бо дастгирии молиявии Бонки Осиёи рушд ва Бонки Аврупоии таҷдид ва рушд дар доираи лоиҳаи намунавии Долони Сабз навсозӣ карда мешавад. қарордод барои иҷрои корҳои сохтмонӣ байни фармоишгари лоиҳа Вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва пудрачи ширкати роҳсозии Жэчианг Communication Construction Group Co Ltd Чин дар Душанбе ба имзо расид.
хабар медиҳад Амид Ховар. Қарордодро вазири нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон Азим Иброҳим ва директори ширкати чини Zhejiang Communication Construction Group Co Ltd Chin and Bridge Construction Group Go Ltd дар Тоҷикистон Мяохау имзо намуданд. лоиҳа бо созии шоҳроҳи мавҷудаи фарсудашудаи Данхарагулистонро бо дарозии 49 километр пешбинӣ менамояд. Барои кӯмак ба Тоҷикистон дар беҳтар намудани шабакаи миллии роҳҳо бо роҳи бунёди нахустин долони сабзи намунавӣ дар кишвар, Бонки Осиёи рушд моҳи ноябри соли сипарӣ шуда маблағи грантиро дар ҳаҷми зиёда аз $86 миллион амрикоӣ тасдиқ намуд. Барои татбиқи лоиҳа ҳамзамон ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон $23 миллион маблағгузорӣ намуда, Бонки Аврупои таҷдид ва рушд $40 миллион қарз медиҳад. Тибқи лоиҳа роҳи Данхарагулистон аввалин роҳи мошингарди Тоҷикистон хоҳад буд, ки унсурҳои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва тарҳи махсусро дар бар мегирад. роҳи дуқатораи мавҷуда то 4 қатор васеъ карда шуда, ба он пайраҳаи велосипедронӣ ва роҳраҳҳо барои занони кӯдакдор ва маъюбон илова карда мешавад. Дар шоҳроҳ сатҳи равшанӣ беҳтар шуда, гузаргоҳҳои бехатар ва хуби аломатгузорӣ шуда бунёд мегарданд. Дар канори роҳ ҳоҷатхонаҳо ва барои модарони дорои кӯдакони хурдсол утоқҳои ҷудогона месозанд. Нақлиёти ҷамъиятӣ дорои нишастгоҳҳои имтиёзнок барои шахсони маъюб хоҳад буд. давоми моҳи марти соли равон тез-тез боридани борону барф дар назар аст. моҳи март дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавои салқин ва боридани борону барф, инчунин эҳтимоли раъду барқ дар назар аст. дар баъзе ноҳияҳо суръати шамол пурзӯр мешавад. дар ин бора агентии обу ҳавошиносии ҷумҳурӣ хабар медиҳад. дар водиҳои вилояти Хатлон ҳарорат аз меъёри маъмулӣ пасттар мешавад. рӯзона ҳарорат аз 9 то 14 дараҷа ва шабона 2-3 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳарорат каме пасттар аз меъёр пешбинӣ мешавад. рӯзона дар водиҳо ҳарорат аз 6 то 11 дараҷа гарм ва шабона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм дар назар аст. дар кӯҳҳо рӯзона ҳарорати ҳаво аз 1 дараҷа хунук то 4 дараҷа гарм ва шабона аз 6 то 11 дараҷа хунук пешбинӣ шудааст. ҳамчунин дар ин рӯзҳо бахусус дар кӯҳҳо боридани борону барф дар назар буда, суръати вазиши шамол то ба 17-22 метр дар як сония мевазад. дар ноҳияҳои кӯҳӣ тобеи марказ ва ноҳияҳои ғарбии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳарорат рӯзона аз 2 то 14 дараҷа гарм ва шабона то 8 дараҷа хунук мешавад. дар давоми моҳ обу ҳавои тағйирёбанда ва бисёр боридани борону барф дар назар аст. дар ноҳияҳои шарқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳарорати аз меъёр паст аз 4 то 8 дараҷа хунук пешгӯӣ мешавад. аввали моҳи март ҳарорат хеле паст, шабона то 25 дараҷа ва рӯзона аз 4 то 9 дараҷа хунук пешбинӣ мешавад. дар нимаи моҳи дуюми март ҳарорат каме баланд то 0-8 дараҷа гарм шуда, лекин шабона ҳарорат то 11 дараҷа хунук пешбинӣ мешавад. дар ин ноҳияҳо суръати вазиши шамол то ба 15-20 метр дар як сония мевазад. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.